شب بخیر دوستانم. در زندگی چند قدر نعمت داریم، اما баъзан ҳолатҳо мешавад ки мо неъматҳоро нодуруст истифода мебарем. агар ки нодуруст истифода бурдаем, ӯ ба мо зарар меорад. масалан, дар дасти ман флешка аст ва ин камера аст. камера ман инро барои худаш истифода мебарам, ин бошад барои худ навор мегирад ва корҳои дигарро. агар ин неъматро бо ин неъмат истифода барам, яъне ки зарар меорад. бо ин агар ки инро харошам ё ки бо ин камеро флешкаро зада майда кунам, аллакай барои ман зарар меорад. яъне ки ҳар неъматро ман бояд дуруст истифода барам. ба ин хотир дар зиндагӣ барои мо неъмат хело зиёд аст, аммо мо бояд кӯшиш кунем ки неъматҳоро дуруст истифода барем. як зарра ки нодуруст шуд, ба мо зарарҳо меорад. худро эҳтиёт кунед. то барномаи дигар. خداحافظ.